сиюжа гузоришҳои варзишӣ ва рӯйдодҳои олами варзиш аз барномаи 7 рӯзи варзиш пешниҳоди шумо мегардад. тамошобинони доимии телевизиони Баҳористон, салом, дар студия Алиҷон Талбаков. бо ибтикори президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҷамоати рӯдакии ноҳияи Восеъ боз як майдони муосири варзишии футбол мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. қайд кардан ба маврид аст ки солҳои охир дар доираи сиёсати давлатӣ оид ба тарғиби тарзи ҳаёти солим истифодадиҳии чунин майдончаҳои варзишии муосир ба ҳукми анъана даромадааст. гузориши ҳамкорамон дар ин раванд. бо ташаббуси президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пайравӣ аз сиёсати варзишпарваронаи давлат ва ҳукумати Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Абуабдуллоҳи рӯдакии ноҳияи Восеъ майдончаи муосири варзишӣ сохта ба истифода дода шуд. майдончаи мазкур дар ҳудуди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ сохта шуда дарҳояш барои ҳамаи алоқамандони варзиш боз хоҳад буд. хушбахтона дар арафаи ҷашнгирии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон омӯзгорону толибилмони муассисаи таълимии мо ва аҳли ҷамоати деҳоти рӯдакӣ тӯҳфаи бениҳоят гаронбаҳое гирифтанд. аз тарафи Федератсияи футболи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо ташаббусу дастгириҳои бевоситаи пешрои муаззами миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои мо як майдончаи нави варзишӣ сохта ба истифода доданд ки мушкилоти аҳли ҷамоати моро хеле осон мекунад. сохтани майдончаи варзишии замонавӣ аз сӯи Федератсияи футбол тӯҳфаи арзишманд ба сокинони ин ҷамоати деҳот буда боиси ободии боз як гӯшаи диёр гардид. бояд қайд кард ки варзиш дар ноҳияи Восеъ сол ба сол рушд намуда истодааст ки дар ин раванд нақши майдончаҳои варзишӣ дар солҳои охир сохташуда муҳим арзёбӣ мешавад. чунин шароит имконият дод ки дастаҳои футболи ноҳияи Восеъ дар арсаи футболи кишвар аз худ дарак диҳанд. ноҳияи Восеъ яке аз ноҳияҳое мебошад ки хеле шумораи зиёди мухлисон дорад ва чуноне ки шумо дуруст қайд кардед дар мавсими гузашта ин ноҳияро ду даста муаррифӣ кард дар мусобиқаи ҷумҳурӣ. дар лига якум дастаи ҳулбуки ноҳияи Восеъ ва дар миёни дастаи лигаи олӣ дастаи файзканди ноҳияи Восеъ муаррифӣ кард ва ин боиси ифтихор аст, боиси хушнудӣ аст. қобили зикр аст ки дар идомаи сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат толору майдончаҳои варзишӣ на танҳо дар пойтахти мамлакат балки дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ сохта шуда истодааст. Федератсияи футбол ҳам талош менамояд ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ боз чунин майдончаҳои варзишӣ сохта ба истифода дода шавад. то имрӯз аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар 22 чунин майдончаҳои замонавӣ сохта ба истифода супорида шуданд. бо дастгирии бевоситаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон Федератсияи футбол ба нақша гирифтааст ки боз дар чандин шаҳру ноҳияҳои ватани азизамон чунин майдончаҳои замонавиро сохта ба истифода супоранд. ҳадафи асосии сохтани толору майдончаҳои варзишӣ тарғиби тарзи ҳаёти солим буда ҳамчунин умед бар он аст ки аз ҳамин майдонҳо варзишгарони номвари миллат низ ба воя расанд. Федератсияи ҷаҳонии ҷудо феҳристи варзишгарони ҷаҳонро дар шакли раддабандӣ ба нашр расонид ки миёни ҷудочиёни ҷаҳон се паҳлавони шинохтаи тоҷик низ ҷойгиранд. миёни паҳлавонони вазни 73 кило Сомон Маҳаммадбеков мақоми 14-ро соҳиб шуда 3202 хол ба даст овардааст. дар ҳамин вазн дар мақоми 16-ум паҳлавони дигари тоҷик Беҳрӯзи Хоҷазода ҷой гирифтааст. ӯ соҳиби 2708 имтиёз мебошад. варзишгари дигари тоҷик Комроншоҳ Устопирён бо 2024 имтиёз дар мақоми 25-ум дар вазни то 90 кило қарор дорад. бо мақсади пурсамар истифода намудани давраи таътили тирамоҳии хонандагони муассисаҳои таълимӣ раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе миёни наврасон мусобиқаи варзишӣ аз намуди футболро доир намуд. дар ин сабқа 24 даста иштирок намуданд. тавре мушоҳида карда шуд ба варзиши рақами як наврасон таваҷҷӯҳи зиёд доранд.
бо мақсади ҷалби мактабачагон дар давраи таътили тирамоҳӣ ба варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ ва ба ин васила рушди соҳаи варзиши рақами якум дар кишвар бо ибтикори раёсати корбоҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе миёни хонандагони муассисаҳои таълимии 4 ноҳияи пойтахт мусобиқаи футбол барои дарёфти ҷоизаи тӯби чармин баргузор гардид. ин сабқати зебои варзишӣ дар варзишгоҳи Душанбе аренаи шаҳри Душанбе сурат гирифт. дар маросими ифтитоҳи марҳилаи дуюми мусобиқаи футбол 24 даста дар 3 сину сол аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии 4 ноҳияи пойтахт иштирок намуданд. бояд қайд намуд ки дар ин сабқати варзишӣ наврасони аз 13 то 17 сола ҳозир шуданд то миёни гурӯҳҳои синни соли худ рақобат намоянд. дастаҳое ки имрӯз дар маросими кушодашавӣ иштирок карданд он ғолибони даври ноҳиявӣ ба ҳисоб мераванд ва ман боварии комил дорам ки рушди футбол ва умуман ҷалби ҳарчи бештари наврасону ҷавонон ба ин намуди зебои варзиш имрӯз аз ҷониби масъулини соҳа роҳандозӣ карда мешавад, зеро ки дар пойтахти замон шаҳри Душанбе майдончаҳои муосири варзишӣ имрӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд ки дар ин майдончаҳо наврасону ҷавонон ва махсусан сокинони пойтахт ба рушди футбол машғул ҳастанд ва ҳадафи баргузории ин мусобиқа яъне ки барои дарёфти тӯби чармин аз он иборат аст ки мо беҳтарин варзишгаронро дарёфт менамоем ва ғолибони даври шаҳрӣ рохат мегиранд ба даври ҷумҳуравӣ ва ин мусобиқа тӯли чанд сол аст ки байни наврасону ҷавонон махсусан байни хонандагон роҳандозӣ карда мешавад. хурсандибахш аст ки мо аз даври ноҳиявӣ 6 нафар дастаи ғолибро аз муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи шоҳмасур ба даври шаҳрӣ пешбарӣ кардем ва дар даври имрӯза муассисаҳои таълимии рақамҳои 29 ва 55 аз ноҳияи шоҳмасур бозӣ карда истоданд ва итминони комил дорем ки дастаҳои пешниҳодкардаи мо аз ноҳияи шоҳмасур дар даври шаҳрӣ ғолиб омада ба даври ҷумҳуравӣ роҳат мегиранд ва обрӯи ноҳия ва шаҳрро дар сатҳи ҷумҳуравӣ баланд мебардоранд. ҳамин тариқ дар рӯзи нахустини сабқати мазкур футболбозони солҳои таваллудашон 2007-2008 байни ҳам дар майдон қувваозмоӣ намуданд ки нахустин шуда дастаи футболбозони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 46 ноҳияи Сино ва таълимгирандагони мактаби рақами 42 ноҳияи Фирдавсии пойтахт бозиро оғоз карданд. ҳар бозингари даста ҳангоми сабқат дар майдон кӯшиш бар он намуд ки бо истифода аз усулҳои гуногуни ин навъи варзиш аввалин шуда ҳисобро боз намояд. аз муассисаи таҳсили миёнаи умумии рақами 55 иштирок менамоям ва мехоҳам ки ҷойҳои намоёнро ишғол намоям. ташаббускорони мусобиқаи мазкур иброз доштанд ки мо бояд ба оммавигардонии варзиш, татбиқи тарзи ҳаёти солим, рушди бемайлони варзиш дар мамлакат таваҷҷӯҳ зоҳир намоем, зеро варзиш ҳамчун қосиди сулҳ, воситаи беҳтарини муаррифии давлату миллат дар арсаи байналмилалӣ ба шумор меравад. аз ҷониби дигар ба роҳ мондани чунин сабқат барои мустаҳкам намудани риштаи дӯстии наврасон ва дар ин замина барои дарёфти беҳтарин бозингар мусоидати фаъол менамояд. бисёр машқу тамринамонро зиёд мекунем ки дар ин мусобиқа ғолиб баромада сазовори ҷои аввал гардем. мо ин мусобиқаҳо барои мо беҳтарин аст ки дар вақти таътил бекор нанишаста ба ҳар гуна варзишҳо машғул мешавем ва варзиши футболро ман хеле меписандам. бояд ёдовар шуд ки мусобиқаи шаҳрии футбол барои дарёфти ҷоизаи тӯби чармин дар вақти пешбинишуда идома карда 24 даста рақобати солиму созанда анҷом дода беҳтарин дастаи футболбозон аз ҳисоби хонандагон интихоб гардида барои ширкат дар даври ҷумҳуриявӣ роҳхат мегиранд. тибқи иттилоъ бояд аз ҳар гурӯҳи сину сол ду дастагӣ аз марҳилаи шаҳрӣ ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирад. бо ташаббуси академияи вазорати корҳои дохилӣ ва федератсияи волейболи тоҷикистон мусобиқаи даставии волейбол ки байни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ ва олии вилояти суғд ташкил шуда буд ба охир расид. баъди бозии ниҳоӣ байни дастаҳои академияи вазорати корҳои дохилӣ ва донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати тоҷикистон ғолибон ва дастаҳои пешсафи мусобиқа муайян гардиданд. 4 дастаи пешсаф ва ғолиб дар ҷараёни мусобиқа
بازی خوب نشان داده با رعایت قاعده‌های در فدراسیون بین‌المللی والیبال پیش بینی شده حریفان را مغلوب نمودند. در دوره نیمه نهایی دسته اکادمی وزارت کارهای داخلی با دسته مکتب ورزشی بچگانه ناحیه باباجون غفوروف، دسته‌های دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاست تاجیکستان و کالج تربیت جسمانی شهر بوستان بین هم سبقت کردند. با نشان دادن برتری ورزشی، دسته والیبال بازان دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاست تاجیکستان و اکادمی وزارت کارهای داخلی به دور نهایی راه یافته، در نتیجه دسته دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاست تاجیکستان جای اول، اکادمی وزارت کارهای داخلی مقام دوم، زینه‌های بعدی را کالج تربیت جسمانی شهر بوستان و مکتب ورزشی بچگانه ناحیه باباجون غفوروف صاحب شدند. لیگ فوتبال دخترانه تا 17 ساله نیز به دور نهایی رسید. سبقت جنبستی ورزشی در شهر باختر صورت گرفته، در آن دو دسته خطلون شهر باختر و نوبهار ناحیه مسجد میان هم رقابت نمودند. در این بازی مظفریت نصیب دسته خطلون گردید. мавсими имсолаи футболи духтаронаи то 17 сола низ ба поён расид. дар ин мусобиқот 6 даста хатлони шаҳри бохтар, ҳосилоти ноҳияи фархор, равшани шаҳри кӯлоб, зарнисори вахши ноҳияи вахш, мактаби махсуси варзишии футбол, чавгонбозӣ ва аспи вилояти суғд ва навбаҳори ноҳияи масҷоҳ дар ду марҳила миёни ҳам рақобат намуданд. дар даври ниҳоии мусобиқа бо ҷидду ҷаҳд ва талошҳои зиёд дастаи хатлони шаҳри бохтар бо дастаи навбаҳори ноҳияи масҷоҳ барои ноил шудани медалҳои тилло ва ҷоми мусобиқот байни ҳам рақобат карданд. ин сабқа дар варзишгоҳи пахтакори маркази вилояти хатлон сурат гирифт. вохӯрии ин ду дастаи пурқувват аз оғоз то анҷом ҷолибу хотирмон ва пуршиддат буд. пайти аввали рақобат қариб ки пурра бо бартарии бозингарони дастаи хатлон ҷамъбаст гашт, зеро ҳамлавари дастаи хатлон таҳти рақами ҳафтум муҳайминаи гулаҳмад дар дақиқаи ҳаштум бо задани гол шарафёб гардида дастаашро ба пеш баровард ва бо ҳамин қисмати аввал 1-0 хотима ёфт. пайти дуввум бошад бе задани гол ҷамъбаст гардид. ҳамин тариқ вохӯрии дастаҳои духтаронаи то зери 17 солаи хатлони шаҳри бохтар ва навбаҳори ноҳияи масҷоҳ 1-0 ба фоидаи дастаи хатлон ба поён расид. дар маросими ҷоизасупорӣ масъулин иштирок намуда баргузории чунин сабқатро миёни духтарон нек арзёбӣ карданд. нахуст медалҳои биринҷӣ ба дастаи ҳосилоти ноҳияи фархор ки зинаи сеюмро ишғол намуданд супорида шуд. бозингарони дастаи вилояти суғд бошад соҳиби медалҳои нуқра гардиданд. ба футболбозони дастаи хатлон ки ҳамчун ғолиби мусобиқа дониста шуданд медалҳои тилло ва ҷом тақдим гардид. ҳамчунин дар идома ба дарвозабони беҳтарин дилноза нурова аз тими ҳосилот, нишонзани беҳтарин рухшона файзуллоева аз дастаи вилояти суғд ва бозингари беҳтарин бошад муҳайминаи гулаҳмад аз тими хатлони шаҳри бохтар муайян гардида бо ҷоиза сарфароз гардонда шуданд. акробатика ва батут имрӯз ҳаводорони зиёд дорад. дастпарварони он дар муассисаи давлатӣ мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ рақами 8 машқу тамрин намуда ба мусобиқаҳои ҷумҳуриявиву байналмилалӣ омодагӣ мегиранд. тафсилоти бештари мавзӯъ дар сюжаи навбатӣ. гурӯҳи эҷодӣ тасмим гирифт ки ин навбат бо фаъолияти кӯдакону наврасоне ки дар риштаи батут ва акробатика машқварзӣ мекунанд ошно гардад, зеро дар даврони соҳиби истиқлолӣ ин намудҳои варзиш низ дастпарварони зиёд дорад. муассисаи давлатии мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 8 оид ба батут ва акробатикаи варзишӣ ки дар пойтахти кишвар ҷойгир аст макони машту тамринҳои наврасон гаштааст. дар ин мактаби варзишӣ айни замон 12 мураббӣ дар 24 гурӯҳ аз ҷумла 9 гурӯҳи тайёрии ибтидоӣ, 10 гурӯҳи машқию варзишӣ ва 5 гурӯҳи мукаммалгардонии маҳорати варзишӣ ки дастпарваронаш 225 нафарро ташкил медиҳад омӯзиш медиҳанд. имрӯз хоҳишмандони намуди варзиши батут ва акробатикаи варзишӣ дар шаҳри душанбе пойтахти замон хеле зиёд ба чашм мерасад, чунки обутоб ёфтани бадани кӯдак низ аз хурдӣ оғоз мегардад ва мо хушбахтона гуфта метавонем ки имрӯз сол бо дастгирӣ бевоситаи муҳтарам раиси шаҳри душанбе
مؤسسه دولتی ریاست کار با مکتب شد و شهر دوشنبه این چون ریاست کار با جانب از شهر دوشنبه بسیار اقدامات نگرفتن که در طول 9 ماه زیاده از 8 چوره‌بینی برگزار کرده شد. از جمله طول سالهای اخیر که از سال 2017 تا این جانب چمپیون جمهوری تاجیکستان برگزار نمی‌گردیم، امسال بار نخست چمپیون جمهوری تاجیکستان برگزار گردید با اشتراک دسته از ولایت سوخت و ختلان و این شهر دوشنبه. یادآور باید شد که اکروباتیک یک نماد ورزش است که رقابت در اجرای مشق‌های اکروباتیکی صورت می‌گیرد که با نگاه داشتن موازنت و گردش بدن علاقه‌مند است. باید قید نمود که به طور ثمرناک و مقصدناک بر راه ماندن مشغولیت‌ها، فراهم آوردن امکانات و شرایط مساعد برای ورزشگران هوسکار و کسبی، تشویق و ترغیب طرز حیات سالم، بلند برداشتن اخلاق ورزشی، تمرین عمومیت بتوت و اکروباتیک، مشق و تمرین‌های ورزشگران، قاعده‌های نائل شدن به دستاوردهای بلند ورزشی وابسته به قابلیت و مهارت ورزشی و گذراندن چوره‌بینی‌های ورزشی از سمت‌های اساسی فعالیت این مؤسسه ساحه ورزش دانسته می‌شود. طوری 4 سال است که در این نمود ورزش مشق میکنم. من میخواهم در آینده پرچم برداری ملت شوم. در این نمود مشق استاد من حسین میباشد. من 10 مدال دارم، 5 تا از جای یکم است و 3 تا از جای سوم است، 2 تا از جای دوم میباشد. ورزش گرای سلامتی است. من از همه مشق‌ها اکروباتیک را انتخاب کردم. مرا اکم با اکروباتیک آورد. معلم من حسین میباشد. من میخواهم در آینده پرچم برداری ملت شوم. من 10 مدال دارم، 5 تا یکم و 2 تا دوم و 3 تا سوم دارم. طور مشاهده کرده شد در این مکتب ورزشی بیشتر دختران به نمود اکروباتیک مشغول هستند و کوشش می نمایند که نازکی های این نوع ورزش را آموزند، لیکن در برابر این دخترانی با جسارت به مانند مریم سهراب در نمود بتوت نیز تمرین و آموزش می گیرند. با گفته نامورده این دو نمود ورزش اکروباتیک و جهش در بتوت در یک جایگی یک نیرومندی و جسارت و آب و تابی بدن را پورا می کنند. از این رو اکثر مشق ورزان هر دوی آن را از خود می نمایند. من 5 سال شده است که در اکروباتیک مشق میکنم. من زیاده از 10 مدال دارم. من در مسابقه های گوناگون اشتراک کردم. من کوشش میکنم که باز مشق کرده در مسابقه های بین المللی اشتراک کنم. دستپروران این مؤسسه ورزشی گرچنده که در سال روان با علت بیماری همگیری کووید 19 در مسابقه های جهانی اشتراک نکردند، اما از سبقت های ناحیوی و جمهوریوی مظفریت زیاد دارند. از جمله 112 مدال طلا، 99 جایزه نقره و 77 نشان برنجی به فعالیت آنها ربط دارد که سال روان به دست آوردند. اما دستپروران این مؤسسه ورزشی در این زینه ایستادگی نکرده کوشش میکنند در مسابقه های سطحی بین المللی نیز اشتراک نموده مهارت ورزشی خود را صیقل بخشند، زیرا نمود اکروباتیک و بتوت نیز به خود دلباختگانی زیاد دارد. نیمه‌محافظتگری تیم منتخب تاجیکستان و باشگاه لوکوموتیو پلوودیو پرویزجون عمربویف در جام بلغارستان مؤلف گل گردید. در بازی دور 1/16 نهایی جام بلغارستان باشگاه لوکوموتیو پلوودیو تیم زاگورس را با حساب 4-3 مغلوب کرد و به دور نوبتی مسابقه راه یافت. با فوتبالباز تاجیک میسر شد که گل سوم دستش را به ثمر رساند. سهمی فدراسیای карате کیوکوشینکای جمهوری تاجیکستان امروز در تربیت نمودن ورزشگران نورس از این نمود ورزش نظررس است. جد و جهد پیوسته مسئولین ساحه بود که در سال 2019 دستپروران فدراسیا از جام جهان، سبقت آسیا و مسابقه‌های بین المللی 19 مدال طلا، 12 نشان نقره و 22 مدال برنجی به دست آوردند. همکاران ما از جریان تمرین‌های ورزشگران نورس از نمود карате کیوکوشینکای سوژه آماده نمودند که پیشنهاد شما می‌گردانیم.
карате киёкушинкай зодаи даврони истиқлолият аст. имрӯзҳо дастпарварони федератсияи карате киёкушинкаи ҷумҳурӣ аллакай ба тарбия намудани насли наврас аз ин намуди варзиш машғул ҳастанд. тамринҳои ин федератсия дар пойтахти кишвар дар бахши дисантсиони ҷавони кумитаи марказии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурӣ ба роҳ монда шудааст ва ба наврасону ҷавонон тамрину омӯзиш дар маҳфили карате киёкушинкай сурат мегирад. мураббии ҷавон Фирӯз Кароматов пайваста талош мекунад ки дӯстдорони ин нави варзиш ҳамчун мутахассисони касбӣ ба камол расанд дар ин росто худ низ дар зинаҳои болоии соҳа тамринро давом дода истодааст. муддати 3 сол мешавад ки ман шогирдои хеле бисёре тарбия намудам ва шогирдои ман дар мусобиқаҳои байналмилалии Осиё баромад карда ҷойҳои намоёнро ишғол намуданд ки соли 2019 дар шаҳри Бухоро давлати Ӯзбекистон 18 нафар мо сафарбар карда 11 медал ба даст овардем ки аз онҳо 6 медали тилло мебошад, 2 медали нуқра ва 3 медали биринҷӣ ишғол намуданд. бояд қайд намуд ки айни замон ба карате киёкушинкай беш аз 100 давлати олам таваҷҷӯҳ дошта шумораи пайравонаш бошад ба 30 миллион нафар расидааст. дар фаъолияти хеш тарбиятгирандагони федератсияи карате киёкушинкаи ҷумҳурии Тоҷикистон борҳо имкони ҳимоя кардани шарафи кишварро дар арсаи ҷаҳонӣ низ пайдо карданд. аслан ин навъи якҳарбаи шарқӣ дар қиёс бо дигар якҳарбаҳо аз ҷиҳати сабку услуб душвортар аст, чунки дар карате киёкушинкай варзишгарон бо ҳам наздек шуда бо дасту пой ба ҷойҳои нозуки бадан, гиреҳҳои асаб ва шараёни хоб зада мешавад. вожаи киёкушинкай маънии ба камол расидан, яъне якҷошавии рӯҳу танро мефаҳмонад. حدود 10 سال میشن در نمود کیوکوشینکای تمرین می‌بردن. دورنده کمربند سیاه دن یک می‌باشد. مسابقه که آسیا که در 2014 سال در دولت قرقیزستان برگزار شد که من در اونجا سازوکار جای اول گشتم. مسابقه که 2017 سال که در شهر الماتا برگزار گشت که چمپیونات آسیا بود که من در اونجا سازوکار جای اول گشتم. 4 رقیب داشتم. رقیب من از دولت قرقیزستان بود، دوم رقیب من از دولت بلاروسیا بود، سوم رقیب من از دولت قزاقستان بود، چهارم رقیب من از دولت اوکراین بود که من سازوکار جای اول گشتم. боиси таъкид аст ки роҳи тӯлониву пурпечутоби нави якҳарбаи шарқӣ билохира ба сарзамини Тоҷикистони соҳиби истиқлол низ доман паҳн намуд ва он танҳо дар замони соҳибихтиёрӣ мартабаву манзалати хешро пайдо кард. албатта эътибори он ба комёбиҳои оламшумули варзишгарони ватанӣ рабт дорад. дар ин намуди варзиш духтарон низ шавқи беандоза доранд ва аллакай онҳо низ бо кӯшишу талоши зиёд дар сабқатҳо иштирок намуданд. дастпарвари ин риштаи варзиш Сафина Холмуродова музаффарияташро аз маҳорати баланди мураббиёнаш медонад. ӯ мегӯяд тӯли 5 сол аст ки маҳорати худро аз намуди киёкушинкай сайқал дода истодааст. من صاحب 14 مدال هستم. 2 تایش جای سوم و 12 مدالم جای اول است. من صاحب 3 جام هستم. من در مسابقه های بیرون از دولت اشتراک کردم و اولین مسابقه من سال 2018 در دولت قزاقستان می باشد که من 2 رقیب داشتم. یک تاش از دولت قزاقستان از شهر الماتا بود و یک تاش از دولت قزاقستان از شهر استانه بود. من یک تاش را مغلوب کردم و دومینش من را مغلوب کرد. من سزاوار جای سوم گشتم ولی من رو افتاده نیستم چون که من باز در مسابقه های دیگر اشتراک کردم و باز سال 2019 به ازبکستان رفتم سزاوار جای اول گشتم. به همه دخترها مسئولیت دادنی هستم که بر ورزش آمده مشغول شوند چون که ورزش برای سلامتی است. ба иқрори масъулин аксари дастпарварони ин риштаи варзиш наврасон мебошанд ва омӯзиш аз давраи наврасӣ ба онҳо осон ва қулай аст. наврасии дигар ки худро дастпарвари ин тамрингоҳ медонад Бунёд Султонов мебошад. ба гуфти Мавсуф мураббиён кӯшиш мекунанд ки онҳо тамринҳои худро пай дар пай идома дода дар сабқатҳо қуввасанҷӣ кунанд. در نمود کرته کیوکوشینکای تمرین میکنم و میخوام پرچم تاجیکستان رو بلند بردارم. استاد من کرامتوف پرویز میباشد. در پیش ما رو ماه نوامبر مسابقه شهر دوشنبه برگزار میشود که ما شاگردای خودمان رو با تمرین های سخت‌تر و قوی‌تر مشق کرده ایستادیم که جایهای نمایان رو اشغال نمایند. همچون مربی کوشش میکنم که در آن مسابقه
нақстар тайёр кунам шогирдонамро ва дар он мусобиқа сарбаланд гардам. ба иттилои масъулин имсол ба иллати пандемия COVID-19 дастпарварони ин намуди варзиш натавонистанд дар сабқатҳои байналмилалӣ ширкат варзанд. ҳамзамон ба онҳо имконият даст надод зиёд мусобиқаҳои дохилиро созмон диҳанд, аммо тамринҳо дучанд ба роҳ монда мешавад. ёдовар бояд шуд ки дар федератсияи карате киёкушинкай бо мақсади такмил ёфтани маҳорату малакаи варзишгарон таҳти роҳбарии ҳикматулло кароматов соли 3 маротиба санҷишҳо гузаронида мешавад. гузарондани чунин санҷишҳо барои федератсия шарт ва зарур аст, чунки масъулин дорандаи камарбандҳои мухталифи карате киёкушинкайро муайян месозанд. дар карате киёкушинкай ба кӯдакону наврасон на фақат омӯзонидани нозукиҳои он, балки ба тарбияи дурусти онҳо низ таваҷҷӯҳ зоҳир карда мешавад. ҳамлагари бошгоҳи Ювентуси Турини Италия ва мунтахаби Португалия Криштиану Роналдо ки аз коронавирус шифо ёфт дар бозии навбатии даври шашуми қаҳрамонии футболи Италия муқобили Ла Специя иштирок карда 2 гол зад. ин бозӣ ки дар варзишгоҳи Алберто Пикои Специя баргузор шуд, бо пирӯзии меҳмонон футболбозони Ювентус бо ҳисоби 4-1 хотима ёфт. дар ҳайати дастаи ғолиб Криштиану Роналдо 2 гол, Алваро Мората ва Андриен Рабио 1 голи заданд. голи ягонаи мизбононро Томазо Побега ба самар расонд. баъди ин пирӯзӣ шогирдони Андреа Пирло бо касби 12 имтиёз дар ҷадвали мусобиқаи серияи А ба ҷои дуввум баромаданд. дар мавсими ҷорӣ Роналдо дар серияи А 3 бозӣ анҷом дода 5 гол задааст. бинандагони азиз, анҷоми барномаи 7 рӯзи варзиш буд. мо аҳли эҷод кӯшиш намудем ки набзи як ҳафтаи варзиширо ба шумо пешниҳод намоем. хайр, тарбияи ҷисмониро шиёри худ намоед.